мо ҳозир Ташкентанда. Имрӯз тагирӯз граница гузаштек бузем. Чо кардим? Там гирифтим рӯзаш ки квартира снимат кардим. Якта духонагӣ. Квартираи нархаш 400,000 примерно. Як суткаш. Обычный ҳамту квартира. Вай. ҳаминам ваяш ҷош вобаста. Агар центр бошад қимат мешад, четтар бошад арзонтар мешад. Мо ҳамин граница гузаштиму камтар дуни шарба даромда аз четтар снимат кардим. Як сутка истодаги мо немаем, аз ҳар то бегония дам гирифтим. Анакнун ҳозир бо роҳ ба торик када буромдим ки ҳоли пешанда бо границаи Ӯзбекистону Тоҷикистон ҳай накун. Унҷа ва очрад всё равно қазоқбой рӯз ба истодна илоҷаш нест. Имрӯз Тошкананда 41 градус буд, ҳаво гарм. ҳамин ба шаб рафтосим ки шаб бақла очрид бошад, шаб ба истим ки гарми бачаҳои одама намемонад. Ҳама ҷо Тошкананда менам хел чанг, сахт чанг менам дидостона чанга. Ураган шудааст, 1-2 соат эси сар шудаги ураган ҳамаи ойнаоша ҳама заша паронда фисон чӣ қадар тирезаҳо шикаст. Привет скажи. Ясмин, Муроҷон. Они телефон смотрят. Дадош ҳозир об харива рафтан, менча магазин будаст. Об харда бо роҳба меброем. Амирчик, Амир, смотри на меня. Амир. Что там? Что там? Машина? Какого цвета? Какого? Белого? Короче, як-то факт. Тошканба. И, не, сейчас, подожди, руки убери. Машино, мөрлиш кобальт. Вай. Ҳамин Chevrolet да, бисёриш 90%. Сони рангаш сафед. 90% сафед. Может, ҳамаш сафед. Короче. Мана ихлак машини сафед, мана. Ҳамаш мана ихлак машини сафед. Ин ихлак машин моям гирифта будем Россияда. Ва истодас мо дигар ки омдим мана. Ҳамаш. Авиха машин ҳамаш сафед яхшела. Серебристи ҳам ҳаст. Ну сиёҳи дигар рангои ҳам ҳасту кам. Асосан мана дидостоми сафед якта сиёҳ гузашт, дута гузашт, дигар ҳамаш сафед. Якта сиёҳ сафед. Чаки ранги хеле ки намедонам ранги сафед инҳова маъқулме ё моддаме. Короче Dedemni sayesinde katledik bir kayımız. Dedemni sayesinde ben bedevlet bağlamam. Dedemni sayesinde Kadimlerim kattiyay, başımda pervane ay. O'tgan kunim bazm to'ldi dadamni soyasida yorug' nura shon tunim chiqmagay dardim nomardga qolmas kunim dadamni soyasida toju davlatim bor ulug'vor buzrukvor. Что случилось? Автобус, скажи. И не надо. Мо границаи Ӯзбекистонанда ҳозир Тоҷикистон мегузарем. Границаи Ӯзбекистонанда почти ҳеҷ кас набудааст. Пеш аз мо дута машин гузашт, хе буд. Вообще очрад не. Наверное, ҳоли охири май набудам ба. Ҳа, мо мошинамо мепоем инҷа, на мошинамо ҳай. Шумо
Да? Амир, ты нашел дедушку? Где дедушка? Вот, это кто? Десика. Дедушка, да? Да, Амир? ما ساق و سلامت خانه رسیدیم خدا شکر. امروز 18 مای راهنده обши 4 روز گشتیم. بسیار дам гирифтам به цел бевақта ромдим. Самое главное сиҳат саломат без шикасту рехт даргоҳамова даромда омдим. Хайр то видеои оянда.